салом ба кулли мардуми Тоҷикистон, салом ба ғарибачагони дур аз ватан, салом ба нафароне ки ин лаҳза бо мо ҳастанд. Ҳамаи шуморо ба ин канал хушомадед мегӯям. Бародарон пеш аз наворо тамошо карданд, ҳатман ба канал обуна шавед, занглашаро пахш кунед, инчунин лайка фаромӯш накунед, зеро дастгирии шумо пешравии мо мебошад. Бародарон, мо имрӯз тасмим гирифтем ки яке аз зеботарин минтақаҳои кишвари азизамон деҳаи Ромитро, ки дар ин ҷо як истироҳатгоҳи бунёд карда истоданд, айни ҳол сохтмонаш рафта истодааст. мехоҳем ки бо шумо ошно шудем. Бо мо бошед бародарон, то охири навор тамошо кунед. Ба меҳмонхона наздик шудем. Бо диққат тамошо кунед. бародарон, мо аз берун ба навор гирифта истодаем, зеро ки ба дарун даромадан манъ аст. бародарон, ана ҳамин меҳмонхона ҳастанд. дохилаш дар бораи ремонташ ба итмом расидааст. аз сабабе ки камтар мо барвақттар омадем, ба фикрам ки ягон нафар коригаро низ наомадиянд. ғайр аз муҳофиз касе нест. дӯстони азиз, як чизи дигарро ба саҳми шумо расонам ки дар ин ҷо чандин ҳавзҳои моҳӣ ба истифода додагӣ ҳастанд. моҳии арзон ҳастанд, моҳии фурӯшӣ доранд. ба фикрам як килоаш 50-55 сомонӣ ҳастад. ман ин ҳавзҳое ки мебинед ҷои моҳишо ҳастанд. бародарон, дар ин ҷо моҳӣ мегиранд, даст ба ҳавзҳои калон дар мекунанд. аз тухмаш ба фикрам ки моҳӣ мебароранд. ман ин ҷое ки мебинед бародарон, бояд инҷо ҳавзи моҳӣ шавад. ана ҳаминҷо ба фикрам сохтмонаш рафта истодааст. ана ин ҷои моҳишо ҳастад. мана бародарон ҳавзҳои моҳӣ тақрибан як 50 ҳавз ба фикрам ҳастад. дохили ҳама чиз аз моҳӣ ҳастад. моҳии фурӯшӣ ҳам ҳамаш. айни ҳол фурӯхта истоданд моҳиҳоро. 1 килограмм моҳӣ гуфтем 50 ё 55 сомонӣ ҳастад. дар ин ҷо бародарон чандин намуди моҳиҳо ҳастанд. чӣ намуд моҳие ки хоҳед ҳастад. моҳиҳош қад-қатта ҳастанд. тақрибан 2-4 километр бароянд як моҳиш. бародарон, ана ҳамин ҳавзҳое ки мебинед ҳамаш пур аз моҳӣ ҳастад. тақрибан як 50 ҳавз мумкин бошад.
دریای کوهفرنی‌ها است. این چقدر دریای صاف، آبی صاف، آبی صاف آزاد. دریای کوهفرنی‌ها. من از کارگران آماده سازن من از جامعه‌های همش با سنگ‌های سرخی قیمت‌بهای تاجیکستانی عزیزمان ساخته شده است. محصول دست همین مردم دهه اولی هسته برادران. دوستان عزیز، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. لایک و ابونه شدن رو فراموش نکنید. خیر، در پناه الله باشید.